ҷамъияти саҳомии кушодаи Бонки Эсхата бо мақсади ҳавасмандии мизоҷон ва хизматрасониҳои бонкӣ дар ду самти фаъолияти худ аксия эълон намудааст. Аксияи аввал дар самти ҷалби пасандозҳо ва дуюмин дар самти кортҳои бонкӣ, яъне фурӯши корти Виза классик ва Виза голд мебошад. роҳбари бахши фурӯши рақамӣ ва кор бо ҷомеаи Бонки Эсхата Азиза Охунова мегӯяд, дар аксияи фурӯши кортҳо 50% тахфиф эълон карда шудааст. яъне акнун дар доираи аксияи мазкур мизоҷон имкон доранд кортҳои Виза классикро бо нархи 50 сомонӣ ва Виза голдро бо нархи 100 сомонӣ бе пасандози суғуртавӣ дастрас кунанд. кортҳои Виза якчанд афзалиятҳои худро дорад. Ин ҳам бошад имконияти амалӣ намудани онлайн пардохтҳо, имконияти пардохтҳои ғайринақдӣ дар ҳама нуқтаҳои дунё, ҳамзамон имконияти пардохтҳои ғайринақдӣ дар нуқтаҳои савдо ва хизматрасонӣ дохили кишвар ва ҳамчунин Бонки Эсхата барои дорандагони ҳамаи намуди кортҳо аз ҷумла кортҳои Виза як имконияти хуберо пешниҳод мекунад ва ин ҳам бошад зиёд кардани маблағи хурд ба 3% солона ба бақияи корт. иқдоми наве ки Бонки Эсхата дар самти пасандоз роҳандозӣ кардааст, ин баланд бардоштани фоизи пасандоз барои мизоҷон мебошад. Он пасандозгузороне ки аз санаи 4 май то санаи 30 июни соли ҷорӣ дар Бонки Эсхата суръатҳисоби пасандозӣ мекушоянд, метавонанд бо 16% солона барои пасандозҳо бо сомонӣ ва 6% солона барои пасандозҳо бо доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико маблағи пасандоз гиранд. фоизҳои пасандоз ҳар моҳ пардохт карда мешаванд. фоизҳои пасандоз бо сомонӣ ба корти ягона ё корти музди маош гузаронида мешавад. дар ҳолати набудани чунин намуди корт ба мизоҷон корти ягона ройгон пешниҳод карда мешавад. пурра намудани пасандоз бошад то ними муҳлати шартнома иҷозат дода мешавад. бояд қайд намуд ки ҳамаи пасандозҳои мизоҷон тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ суғурта карда мешаванд. ҷамъияти саҳомии кушодаи Бонки Эсхата яке аз иштирокчиёни фаъоли бозори молиявии кишвар буда дорои шабакаи васеи фаъолият мебошад. Бонк аз ҷиҳати молиявӣ устувор маҳсуб ёфта ба сегонаи беҳтарин бонкҳои кишвар шомил гаштааст. давоми фаъолияти худ Бонки Эсхата бо ширкатҳои рейтингии байналхалқӣ ҳамкорӣ менамояд ки ин нишондиҳандаҳои молиявии бонкро ҳамчун бонки устувор баҳогузорӣ кардааст. роҳандозӣ намудани иқдому аксияҳои гуногун аз ҷониби бонк дар соли ҷорӣ зиёд ба нақша гирифта шудааст. Бонки Эсхата яке аз бонкҳои пешрафта ва низомсози ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, дар умум зиёда аз 1.5 миллион нафар мизоҷон дорад ки ба бонк эътимод доранд ва ҳамкорӣ менамоянд. аксияи баланд намудани фоизи пасандозҳо ва фурӯши кортҳои Виза классик ва Виза голд бо 50% тахфиф барои мизоҷон аз санаи 11 май оғоз шуда то 30 сентябри соли ҷорӣ идома мекунад. барои фармоиш додани кортҳо бошад мизоҷон метавонанд ба филиали наздиктарини бонк муроҷиат намоянд ё тавассути бонки мобилии Эсхата онлайн бидуни интизорӣ дар навбат ва дар вақти бароишон қулай фармоиш диҳанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.